ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни вазнини UFC Jon Jones баъди аввалин ҳимояи камарбанди худ дар муҳориба зидди Стипе Миочич дар турнири UFC 309 эълон карда гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. маро муҳориба зидди Том Аспинал хавотир намекунад, маро муҳориба зидди Перейра хавотир мекунад. ин чизе ҳаст ки ман мехоҳам ва агар ки UFC маро ба муҳорибаҳо баргардонидан хоҳанд, пас онҳо бояд ки ин муҳорибаро ташкил кунанд. ман ниятҳои худро аниқ ва дақиқ фаҳмондам. агар ман маҷбур шавам, пас ман омодаам ки карьераи худро ба анҷом расонда камарбандро озод кунам. ман супер муҳорибаҳо гузаронидан мехоҳам. ман дигар бо ҷанговарони нави хатарнок ҷангидан намехоҳам. ман бо чемпионҳои хатарнок ва арзанда ҷангидан мехоҳам. барои ҳамин Том метавонад ки камарбанди вазни вазнини UFC-ро гирад. барои ман фарқ надорад. барои ман дигар унвонҳо шавқовар нестанд. ба ман чизҳои аз онҳо зиёдтар дар кор аст ва ман муҳориба зидди Перейра мехоҳам. барои ман ин ягона муҳорибаи арзанда аст. агар ки мухлисон ин муҳорибаро нахоҳанд, пас метавонед ки маро тарсончак номед, чӣ гунае ки мехоҳед номед. ман бошам ба хона бармегардам ва пули калон ба даст меорам. агар ки ин охирон муҳорибаи ман бошад, ки ман дар назди президенти худ Доналд Трамп гузаронидам ва камарбанди худро ҳимоя кардам, пас ин чиз маро ба пуррагӣ қаноатманд мекунад, гуфтааст Джонс. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Джонс бо Том Аспинал ҷангидан намехоҳад. ӯ зидди Алекс Перейра ҷангидан мехоҳад. лекин сардори UFC Дана Вайт чунин муҳорибаро ташкил карданӣ нест. барои чӣ? биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. муҳорибаи Ҷон зидди Перейра намешавад. медонед шоми имрӯз ба ман чӣ нишон дод? нишон дод ки ягон шанс нест ки ман муҳорибаи Ҷонс ва Перейраро ташкил мекунам. Ҷонс хеле калон аст. ӯ гӯштини хуб дорад. дидед ки чӣ гуна дар якум раунд ӯ Стиперо ба замин афтонид. Алекс Перейра ба ман писанд аст. ҳамчун одам ӯ ба ман писанд аст. лекин муҳорибаи ӯ зидди Ҷонс ягон маъно надорад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, ҳамин гуна Дана Вайт фаҳмонда дод ки Ҷонс гӯштини хуб дорад ва Перейраро ба монанди Сирил Ган дар гӯштин шикаст медиҳад. барои ҳамин онҳо ин муҳорибаро ташкил кардан намехоҳанд. акнун дӯстон, интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, чунки дар вазни вазнин аллакай муддати дароз шуд ки чемпиони муваққатӣ Том Аспинал аст ва ӯ арзанда аст ки барои камарбанди доимӣ ҷангад. ҳозир бошад ба шумо пулҳои коркардаи онҳоро пешкаш мекунем. пулҳои коркардаи Jon Jones 15 миллиону 192 ҳазор доллар. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Стипе Миочич бошад 3 миллиону 532 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Чарлз Оливейра 1 миллион 666 ҳазор доллар. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Чендлер бошад 1 миллиону 421 ҳазор доллар. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки ин пулҳои аниқ нест. тақрибан ҳамин қадар пул кор кардаанд. UFC пулҳои коркардаи ҷанговарони худро намегӯянд. ин чизро дигар мутахассисони хориҷӣ ҳисоб карда нашр мекунанд. мо бошад пешкаши шумо мекунем. финалисти гран-при вазни ним вазнини ACA Фаридун Одилов гуфт ки пеш аз ҷангвари машҳур шудан ба мошиншӯӣ машғул буд. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман дар ин ҷо 10 сол пеш ба мошиншӯӣ машғул будам. дар ҳамин ҷо тамрин карда омода мешудам. дар ин ҷо дӯстони ман кор мекунанд ва ман баъзе вақт ба ин ҷо омада ба ёд меорам ки чӣ гуна дар ин ҷо кор мекардам. 1 сол пеш ба ин ҷо омада мошин шуштам ба монанди пешина, то ин ки фаромӯш накунам ки аз куҷо оғоз кардам ва боз ҳам сахттар тамрин карда хубтар омода шавам, то ин ки зиндагии худро боз ҳам хубтар кунам, гуфтааст Одилов. ва дӯстон, ин суханҳои Фаридун Одилов илҳом мебахшад ва боз як маротиба дигар исбот мекунад ки агар ту дар зиндагӣ ҳадаф дошта бошӣ ва ба сӯи ӯ рафтан ҳаракат кунӣ, дер ё зуд ту ба ҳадафи худ мерасӣ. асос ба ин чиз бовар кардан, ҳаракат кардан ва ба худованд такя кардан аст.
хотиррасон мекунем ки Фаридун Одиловро аллакай рӯзи 15 декабр дар турнири ACA 182 муҳорибат дар финал зидди Адлан Ибраҳимов интизор аст ва ғолиби ин муҳориба соҳиби $200,000 ва 2 камарбанд мешавад. Камарбанди чемпионӣ вазни ним вазни ACA ва камарбанди Гран-при. барои ҳамин мо ба Фаридун омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Шумо бошад дӯстон фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. Дар канали мо обуна шавед. То боздид. хонободу сарбаланд бошед.